водии вахш гармтарин минтақаи тоҷикистон аст. ин ҷо рӯзҳои аввали тобистон гармии шадиде эҳсос мешавад. бо фаро расидани тобистон пизишкон мардумро ҳушдор медиҳанд то худро аз гармои ҳаво эмин нигоҳ доранд. гармиро бештар онҳое ки аз субҳ то шом ба кишоварзӣ машғуланд эҳсос мекунанд. ин ҷо аз гармтарин минтақаи тоҷикистон айваҷ тақрибан 100 километр масофа дорад. соати 10 субҳ ҳарорати ҳаво то 30 дараҷа мерасад, вале кишоварзон кор мекунанд. Насриддин Юлдошев, кишоварзи ҷавон аз ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, аз зарари гармии ҳаво ба саломатӣ хуб огоҳ аст, вале мегӯяд маҷбур аст ки кормандонашро то соати 11 рӯз дар замин нигоҳ дорад. акнун не хел деҳқонода акнун чи неста ягон аниқ вақт неста ягон касба ҳар кас худаш медонад яхел мумкин дар гармида тоқат кина кор кардан мегира ура ҳар як каса ба чӣ гирифта намешавад гу хай зарар дорад албатта зарар дорад офтоб акнун зарар дорад. пизишкон гармии ҳаворо барои кӯҳансолон, беморони фишори баландӣ ва қалб хатарнок медонанд. ҳарорати баланд инчунин барои онҳое ки дар сохтмону заминҳои кишоварзӣ кор мекунанд хатарнок аст. таъсири нурҳои офтоб ба системаи асаб таъсири манфӣ мерасонад ки дар натиҷаи таъсири нурҳои офтобӣ метавонад ки фишори хун паст шавад. дар натиҷа бемор гирифтори бемории дарди сарчархзанӣ, дилбеҳазорӣ, баъзан ҳолатҳое мешавад ки бемор аз сабаби паст шудани фишори хун беҳуш шуданаш мумкин аст. барои ҳамин ҳаракат кардан дар фасли ҳамин гармии сол ҳатман кормандон бо калб хушок гарданд. чӣ сохтмон чӣ кормандоне ки дар саҳро кор мекунанд дар зери нурҳои офтоб. гармии ҳаво сабаби сар задани ҳодисаҳои табиӣ низ мешавад. моҳи июли соли гузашта ба гармтарин рӯзҳои сол рост омад. бино ба пешгӯии ҳавосанҷҳо ҳарорати ҳаво дар тоҷикистон дар ин давра хеле боло рафт ва барои кишоварзон низ ин имтиҳони сангине буд.